Салом алейкум, дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Бисёри бародаро нашуд ҳами гило мепурсанд, ки гилдорӣ ё не, рабочий ам боша мехарем, навам боша мехарем ё ки гилои новинка заказ кунем. Гилои германский ра дар назар доштан. Ина гилои германский, пеш биё, хушубтова. Ё гилои германский ян, наван, як бор истифода бурдагиян, як бор, як хонаида панҷ дона, панҷта, где-то шаш дона гилай. Ҳозир панҷ, шаш ҳамиҷае, як тега дорем, бо шаш донаи гило наван, қимат омадагиян. Чун ё 550 сомонӣ харидагием ҳами гилора, як бор истифода бурдагишону, бародаро. Ҳозир гилора қати аппарат, лазер, ҳамаша савдода мемонем, бародаро. Гилзанира бас мекунем ва ҳамаям ёра мефурӯшем. Агар ягон харидори серьёзный боша, бародаро, ай гили германский ҳозир панҷша, як тай дигаам дорум, уш хати шаш дона германский мешава, 10 дона, 10-та, 12, 13 дона гили хитоӣ, рабочий яи, 13 дона хитоӣ. Ёам як бор, ду бор истифода бурдагиан, кам истифода бурдагиан, гилои новинка ан ҳамаиам. Ай хитоии 13 дона, 10 дона российский рабочий дорем, як бор истифода бурдагиан. Ина российский ёра нигоҳ кунем, биё пеш, нишонтарте. Ина нигаҳ ки наиш истифода бурдагӣ нест, наиш истифода бурдагӣ, рангиш калади, камтарак цвет иш дига шидагиай. Хулоса, 10 дона российский рабочий дорем, 11 дона нав российский, 11 дона навай, истифода вообще бурдагӣ нестай. Кадоме бихара, бародаро, ду дона аппарат мешава: як дона аппарати рабочий, як дона нав, як дона лазер. Ана где-то 40 дона гил мешава, ҳамаша общий мефурӯшем, бародаро. Ватсапда нависонед, нархи дастрас қати иншаалло ҳамаша комплект метемтона мерава, бародаро. Не ки дона дона намефурӯшемшон, бачаи хеш. Ҳамин чизе ҳаст, сбор, комплект мефурӯшемш, комплект хубтарай, бо ки мақсад нипарашон мекунӣ, баъд як кас гилша меёва, як кас намеёва, дигар ҳечка намегираш. Ба ҳамин хотир дар Ватсап нависонед, нашуд нарх наво суҳбат мекунем. Ҳамаша комплект, нархи дастрас қатӣ метем, рава, бародаро.